Дил меравад зи дастам, соҳибдилон, Худоро. Дардо, ки рози пинҳон хоҳад шуд ошкоро. Киштӣ нишастагонем, эй боди шурта, бархез. Бошад, ки боз бинем дидори ошноро. 10 рӯза меҳри гардун афсона асту афзун. Некӣ ба ҷои ёрон, фурсат шумор, ёро. Эй соҳиби каромат, шукронаи саломат, рӯзе таваққуде кун дарвеши бенаворо. Осоиши дугетӣ тафсири ин ду ҳарф аст: бо дӯстон мурувват, бо душманон мадоро. Ҳангоми тангдастӣ дар айш кӯшу мастӣ, кин кимиёи ҳастӣ Қорун кунад гадоро. Ҳофиз ба худ бипӯшид ин хирқаи майолуд. Эй шайхи покдоман, маҳзур дор моро. Агар дӯстдори панди Ҳофиз ҳастед, пас ин озмун барои шумо аст. Маркази «Хирад» озмуни ғазалхониро дар портали Ютуб роҳандозӣ кардааст, ки барои он сину сол тамоман муҳим нест. Шумо метавонед як ғазали Ҳофизро худатон интихоб карда, дар назди дурбини телефон ё камераи худ хонда, ба озмун ба Хиратбот ирсол намоед. Мо онро дар саҳифаи Ютуб мегузорем. Ғолиби ҷои аввал соҳиби 1000 сомонӣ ва 10 китоби мотиватсионӣ аз маркази «Хират» хоҳад буд. Нафаре ки ҷои дуюмро ишғол мекунад, соҳиби 500 сомонӣ ва панҷ китоби мотиватсионӣ мешавад. Соҳиби ҷои сеюм соҳиби панҷ китоби мотиватсионӣ мешавад. Фақат таваҷҷӯҳ кунед, ки ғолибонро мо аз рӯи тамошо, аз рӯи коммент ва лайкҳо дар Ютуб муайян мекунем. Ҷамъбасти озмун санаи 20 декабр. Метавонед барои маълумоти бештар бо рақами 902 55 02 90 занг бизанед. Шитобед ва ҳунари худро бисанҷед. Ба ҳамаи шумо барор мехоҳем.